салом занҳо, хоҳарони азизе ки дар канали мо обуна шудагин, моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Чӣ хеле ки гуфта будем, якчанд видеои ояндаи мо дар бораи ҳомиладорӣ мешавад ва имрӯз бошад яке аз он видеоҳо дар бораи эрозияи гарданаки бачадон ва ҳомиладор шудан. Оё бо эрозия ҳомиладор шудан мешавад ё не? Ва дар видеои имрӯза якчанд саволҳо ҷавоб мегардонем ва мефаҳмем ки оё дар вақти эрозия доштан ҳомиладор шудан мумкин аст ё не. Навори моро то охир тамошо кунед ва барои худ маълумоти мухтасаре бигиред. Дар бораи худи эрозия мо навор тайёр кардагӣ ҳастем. Ман ссилкаашро дар поёни видео мегузорам. Шумо метавонед дар он ҷо дар бораи худи эрозия, сабаби пайдошавии онҳо, табобати он дар он ҷо метавонед маълумот гиред. Имрӯз бошад ҷавоб ба якчанд саволҳо оиди эрозия ва ҳомиладорӣ мешавад. Саволи якум: эрозия танҳо бо роҳи повреждения, яъне механические повреждения ё ин ки ҳамон алоқаи ҷинсие ки мекунед, дар ҳамон вақт агар ногаҳон гарданаки бачадон лат хӯрад, эрозия пайдо мешавад? Не, ин тавр нест. Эрозия метавонад аз ҳисоби илтиҳоб, яъне воспалительный процесс, аз ҳисоби инфексияҳо, вирусҳо, агар ҳамонро табобат накунед, аз ин сабаб низ метавонад ки пайдо шавад. Саволи дигар: оё ки эрозия дар духтарони ҷавон, яъне духтарони бешавҳар ки алоқаи ҷинсӣ надоранд, пайдо шуда метавонад? Бале, пайдо шуда метавонад. Ҳатто эрозия метавонад ки бо духтароне ки нав ба балоғат мерасанд, дар онҳо дида шавад. Чунки агар дар ҳамон вақт вайрон шудани микрофлораи узвҳои занона, риоя накардани ҳолати гигиенӣ дида шавад, дар он вақт метавонад ки эрозия пайдо шавад. Саволи дигар: оё эрозия ба бемории саратон, яъне раковарда мерасонад ё не? Дар ҷавоби ин савол ягон касро тарсонданӣ нестам. Ин маънои онро надорад ки масалан шумо эрозия дошта бошеду пагоҳ саратон мешавед. Ин тавр нест. Вале ҳама бемориҳое ки дар узвҳои занона дида мешаванд, ҳама бемориҳое ки аз илтиҳоб, инфексия, вирус сар мешаванд, агар шуморо он табобат накунед, яъне запущенная стадия шавад, агар мисол ҳамон вирусу инфексияҳо авҷ гирифтан гиранд, дар оянда мумкин ки ба саратон оварда расонанд. Вале ин ба вирусҳое ки дар худи организми шумо аст тааллуқ надорад. ҳозир сухан танҳо дар бораи микрофлораи узвҳои занона, эрозияи гарданаки бачадон, яъне илтиҳоб дар узвҳои занона меравад. Ва ниҳоят саволи беҳад муҳим: оё агар шахс эрозияи гарданаки бачадон дошта бошад, ҳомиладор мешавад ё не? Албатта мешавад. Эрозия ягон монеае нест ки ба ҳомиладор шудан набиёрад ва ба ҳомиладорӣ ҳам ягон хел тааллуқ надорад. Агар эрозияи шумо дар дараҷаи якум бошад, яъне якум стадияи эрозия бошад, шумо метавонед ки ҳомиладор шавед, худатон таваллуд кунед. Вале агар шумо аниқ карда бошед ки эрозияи шумо аз ҳисоби илтиҳоб, яъне воспалительный процесс бисёр бошад, шумо метавонед ки дар ин ҳол аввал ҳамон илтиҳобро табобат кунед, баъд ҳомиладор шавед. Дар ин ҳолат ҳам ҳомиладор шудан мумкин, вале метавонед ки ба тифли дар батни худ буда зарар расонед. Аз ҳамин рӯ тавсия дода мешавад ки аввал табобат кунед эрозияи худро, ҳамон воспалительный процессро гиред, баъд ҳомиладор шавед. ҳатто дар ҳолати дисплазияи гарданаки бачадон, ки ин аз эрозия низ хатарноктар аст, шахс метавонад ки ҳомиладор шавад ва ягон монеае нест ба ҳомиладор шудан ва метавонад ки таваллуд кунад. Фақат дар ҳолати дисплазияи дуюм ва сеюм дараҷа тавсия дода намешавад ки зан ҳомиладор шавад. бисёриҳо мегӯянд ки эрозия доштаму ҳомиладор намешавам. Ин тавр нест. Эрозия худаш ба ҳомиладорӣ ягон алоқамандӣ надорад. Сабаби ҳомиладор нашудан ин ҳамон инфексияҳое ки дар организми шумо ҳаст, воспалительный процесс намегузорад ки шумо ҳомиладор шавед. Ва сабаби пайдо шудани эрозия ҳам ҳамон инфексияҳо ҳаст. Агар инфексияҳоро табобат ки кунед, ҳам эрозиятон гум мешавад, ҳам метавонед ки ҳомиладор шавед. Ва саволи охирин: оё баъди табобати эрозия, сиҳат шудан метавонад ки шахс дубора гирифтори эрозияи гарданаки бачадон шавад? Бале, метавонад. Агар баъди эрозия шумо қоидаҳои гигиениро риоя накунед, дар организми шумо боз воспалительный процесс пайдо шавад,
метавонад ки дубора эрозия пайдо шавад. Аз ҳамин сабаб тавсия дода мешавад ки ҳар як зан дар як сол як маротиба ақаллан аз машварати духтури гинеколог гузарад, тавсияҳои духтурро гирад, узҳои занона кунад. хоҳарони азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар зери ин видео дар комментарияҳо нависед, лайкро фаромӯш насозед ва ин наворро ҳарчи бисёртар ба наздикони худ равон кунед, то ки онҳо низ аз ин маслиҳатҳои фоиданок бохабар бошанд. Саломат бошед.